ширкатҳои синамогароӣ хеле зиёданд ва сол то сол шумораашон дар ҳоли афзоиш аст ва дар ҳоли ҳозир қариб мавзӯе намондааст ки мо дар сомонаҳои интернетӣ филми доир ба он пайдо накунем. Бинандагони азиз, ин навбат чеҳраи асосии пешбарандаи бахши имрӯзаи филмофарон, коргардон ва продюсери маъруф Майкл Бэй хоҳад буд, ки ширкати синамогароии Platinum Gensро асос гузоштааст. имрӯз номи ӯ бо роботҳои азиме ки аз кайҳон омаданд иртибот дорад. аммо трансформерҳо ба ҳеҷ ваҷҳ ягона сабабе нест ки ӯро барои соҳаи филмҳои ҷаҳонӣ арзишманд гардонидааст. аммо барои баҳравар шудан аз тамоми бузургии он меарзад ки ба гузаштаи дур назар афканем ва ба қадамҳое ки Майкл Бэй дар роҳи фатҳи ҷаҳони филмофарӣ гузоштааст ёдовар шавем. то соли 2001 Майкл Бэй ҳамчун коргардон бо бойгонии ғайриоддӣ ба пешравиҳо ноил гардид. дар коллексияи ӯ филмҳои ҳунарии Сангҳо, Армагеддон ва Перл Харбор, ки филмҳои серхарҷу дар кинотеатрҳо сердаромад буданд, дохил гардиданд. аз рӯзҳои нахустини фаъолият дар самти синамо Майкл Бэй ҷуръат накард ки танҳо филмҳои гаронарзишро сабт намояд, балки таъсиси як ширкатеро интихоб кард ки бо тавлиди филмҳо машғул шавад, ки буҷааш аз марзи $20 миллион зиёд наравад. аммо дар айни замон иқтидори нақдии онро дошт, ки нисбат ба хароҷот якчанд маротиба зиёдтар буд. ҳамин тавр ширкати синамогароии Platinum Gens соли 2001 таҳти роҳбарӣ ва сарпарастии Майкл Бэй, Брэдли Фуллер ва Эндрю Форм дар шаҳри Лос-Анҷелеси штати Калифорнияи Америка таъсис дода шуд. аввалин филми ширкат соли 2003 ба экран баромад. онро коргардони ҷавон Маркус Ниспел ба саҳна гузоштааст, ҳарчанде ки то лаҳзаи охирин мухлисон боварӣ доштанд ки худи Майкл Бэй онро коргардонӣ хоҳад кард, аммо ӯ танҳо бо фаъолияти продюсерӣ маҳдуд монд. ҳунарманд Джессика Билл, ки он замон он қадар маъруф набуд, ба нақши асосӣ даъват карда шуд ва нақши қаҳрамони манфӣ бошад барои ҳунарманд Долф Лундгрен пешбинӣ шуда буд, аммо ӯ аз лоиҳа даст кашид. Platinum Gens барои филмофарӣ камтар аз $10 миллион харҷ карда, $20 миллиони дигарро барои маркетинг сарф кардааст. ҳаҷми даромад бошад танҳо дар Америка $28 миллион ташкил дод. стратегияи роҳандозӣ намудаи Бэй бешубҳа натиҷаи дилхоҳ дода буд, ки ин минбаъд барои наворбардории дигар филмҳо замина гузошт. ҳаҷми умумии даромади филм дар ҷаҳон аз 100 миллион гузашт, ки ин ситораи аввалини дурахшон барои роҳи ояндаи ширкат гардид. ҳамин тавр маъруфияти ширкат сол ба сол бо ба экран баровардани филмҳое чун Макони хомӯш, Шаби ниҳоӣ, Континуум, Тавлид ношуда, Роҳнамо, Даҳшат дар кӯчаи Вязов ва ғайраҳо то рафт боло мерафт. соли 2009 ба парвозҳои баланди Platinum Gens Paramount Pictures такони ҷиддӣ бахшид. шаҳрномаи мутақобилан судманд доираи фаъолияти ширкатро боз ҳам васеътар сохт. акнун шуъбаи филмофарии Майкл Бэй на танҳо бо филмҳои арзони буҷаашон то $20 миллион машғул хоҳанд шуд, балки дар офаридани филмҳои бузургтари синамои Ҳолливуд иштирок хоҳанд кард.